салом духтаро созе назен саломати хубай нигоҳ кунен амбреда санг задян бинен чӣ хушрӯ материали фасон шидай бои гуфти гапо нархаш 220 сомон марамат каседа дар корай ҳоҷма кадом цветош ҳастай нишонтон метим дар кор бошад духтаро инами скриншот кунен партоен дарав доставкатон мекунан нигоҳ кунен духтаро илтимос сурат напурсен илтимос суроға напурсен духтаро ё фақат доставка дора нигоҳ кунен ин тарафаш сиёҳа ин тарафаш савзая ина ила сиёша ай боло мекунен ина диден ин савзай поёнаш хушрӯвай хулас наршон 220 сомон ҳозине дигар аст веткошам нишон метиҳан бинен духтаро каседа дар кора ина дарав дархост кунен ина сангчадор варианти беҳтарин барои ягон ҷо рафтан анам хел киртои королевский амбре мрамра королевский шай нигоҳ кунен ина цветчам хушрӯа аҷоибот ҳамаира цветкошон фасонай духтаро ина кадомиш дар кор меша инами айрӯи наворум я скриншот кунен партоен дастафши ки мо дарав бурда шумода мерасона мана нигоҳ кунен ина цветчам фасонай ҳамаи цветош хушрӯай хулас кадомеш ки шумода дар кор мешава ина бигирену скриншотша равон кунед ишам фасонай хоҳен тарафи сиёша боло медузен хоҳен тарафи мисол кабудша ҳарду тарафшам мешава мекунен кирта нигоҳ кунед духтарако мана хоҳен лавдомани тарафи сиёш мебиёя фасоная дар ҳақиқат ҳам хушрӯ духтарако ина илтимос каседа дар корай скриншот карда дарав партоен қаш бо хушрӯае мана нигоҳ кунен ҳамаш фасонай ира диден аҷоибиша диден духтарако чихе хушрӯчай намеги ки материали 220 сомонай ранги материалҳои фасони воима метова духтаро ана иша бинен ва духтаро меги куртай комбахта ира бинен хушрӯгиша 220 сомон тамошобино марҳамат успед кунен ина каседа дар корай даррав шумода доставка мекунан марҳамат инами бигирен скриншот кунен ина марҳамат инчунин духтарако бори новинка омадагиай хостум шумода нишонтим ина ино 200 сомонай диден ина иёшам фасонакан 200 сомон сангзадаги ин рангора бинен охи чихе рангои хушрӯвай ҳамаш якум сортошай блескошда гап неста и бо чанд цвети дига дора ҳозир бинен мана барои модаратон ина и савзша гирен духтаро савзш аҷоиба ана марҳамат духтаро аз ина метонед интихоб кунен мана расветкош бешвишам хушрӯ ин сериша иш дига хулас цветша аҳамиятенда ина кадом цвете дар корайтона марҳамат метавонед интихоб кунед я намуд бо мулоимаки хушрӯе аст ки духтарако маъқултон мешава ина хели ранг комбахтае ира бинен духтаро мана бори новинка 200 сомоне мана духтарако успед кунен туҳфа гирифтаниед барои модаротона мисол барои хитона гирифтаниед ҳатман нависен дарав шумода мо доставка кунем ҳозир дига цветшам аст зарчам ва ёшам нишон метем сершам хушрӯа сершам фасон ина нигоҳ кунен инаи цветошам аҷоибот расветкачои фасонай ина кадомеша мегирен 200 сомони инаи тарафам 200 сомонай мана иношам 200 сомонай духтаро марҳамат инаи гладиди аҷоиб хушрӯ 200 сомон ишам 200 сомон мана иам 200 сомон инаи глои пекан диден духтаро 200 сомон хулас кадомеш маъқул меша скриншот кунен